ва бисёр саволҳое ҳаст ки дар ин ҷавоб нест. чӣ тавр ин ҷавонон омаданду озодона даромаданду дар ин торговый центр ва озодона буронда рафтанд. хулоса ин ки тоҷикое ки дар ин гумонбарӣ доштанд инҳо бегуноҳ ҳастанд, ин як пастава ҳаст. маълум аст аз дасти инҳо ин кор намеояд. ин шаҳрвандони моро паставид карданд. чаро ҳукумати Тоҷикистон хомӯш меистад бар ин? хуб дӯстон, ин теракте ки шуд, гумонбаронашро доштанд. биласаф ҳамаи инҳо шаҳрванди Тоҷикистон мебошанд, тоҷик мебошанд ва ман фикр мекунам ки инҳо фиребхӯрда ҳастанд, дар ин теракт даст надоранд. чаро ки инҳоро вақте ки мепурсиданд, гуфтанд, инҳо ҷавоб медоданд ки мо бо як шахси бегона тақрибан 10 рӯз пеш шинос шудем ва ӯ ба мо пул ваъда карду ҳамторӣ. ин якуним далел ҳаст ки инҳо ба ин кор даст надоранд. чаро ки ин теракте ки шуд, шумо ҳеҷ гоҳ наметавонед дар 5 рӯз ё дар 10 рӯз план кашиду ин корро иҷро кунед. ин кори интвори иҷронашаванда ҳаст. ва дуюм далел ин аст ки инҳоро нигоҳ мекунед, инҳо як ҷавонони ёш ҳастанд. инҳо на ба даст силоҳ гирифта метавонанд ва барое ки ин корро ҷорӣ кунӣ, бояд машқ кунӣ, бояд рӯзҳои дароз ё ақал ҷаи забони русиро донӣ. инҳо на забони русиро медонанд, ҳеҷ ҷавон ҳастанд, ҳеҷ чизро намефаҳманд. ин дуюм далел ҳаст ки инҳо ба ин кор даст надоранд. ин силоҳ ёфтану тирпарондану машқ кардану дар ин теракт тайёр шудан, ин моҳҳои дароз дар кор ки ин ҷавонот тайёр шаванд. ин далел ҳаст ки инҳо ба ин кор даст надоранд. сеюм далел ин аст ки онҳо эълон карданд ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин кор даст доранд ва 4 таи онҳо дар ин наздики Москва набуданд, дар Тоҷикистон буданд ва яктоаш дар Самара, дар куҷо буд. инам далел ҳаст ки ин шаҳрвандони мо дар ин кор даст надоранд. субҳаналлоҳ, ҳамаи ин далелҳо ин ки бар сари шаҳрвандони мо инҳо тӯҳмат ва бӯҳтон доранд. Путин баромад кард, хеле хуб шуд ки ин ӯ номи тоҷикҳоро нагирифт, ишора ба тоҷикон накард. хеле хуб аст. ва баъзе таҳлилгарон мегӯянд ки ба ин теракт Украина даст дорад ва ба ҳамин далел Русия мобилизатсия эълон мекунад ё ин ки бо силоҳҳои атомӣ Украинаро мезанад. ин кори Украина нест. 100% Украина ба ин теракт даст надорад. зеро ки мушкили Украина бо шаҳрвандони оддӣ нест ки онҳоро кушад. мушкили Украина фақат ва фақат низом ва аскароии Русия мебошад ва ин ҳам ба маслиҳати ӯ нест. ва бисёр таҳлилгарон ҳам мегӯянд ки ин теракте ки шуд хеле монанд аст ба теракте ки солҳои пеш шуда буд дар хонаҳои Каширский шоссе. дар ҳамон вақт ҳам одамои оддӣ кушта шуданд ва дар ин вақт ҳам одамои оддӣ кушта шуданд. ва дар ҳамон вақт ҳам баъд аз интихоботи президентӣ буд ва дар ин вақт ҳам баъд аз интихоботи президентӣ. ва бо ҳамин далел ҳам Русия ба ҷанги дуюми Чечня даромада буд ва мегӯянд ки ин ҳам бо ҳамин далел як бо ҷанг бар Украина ё дар дигар давлате дарояд. хулоса ин теракт як сохта ҳаст, як бофта ҳаст. инро ҳама медонист ва пешакӣ хабар дода буданд ва ҳатто худи Путин ҳам дар ин бора сухан гуфта буд. ва бисёр саволҳое ҳаст ки дар ин ҷавоб нест. чӣ тавр ин ҷавонон омаданду озодона даромаданду дар ин торговый центр ва озодона буронда рафтанд, дар ҳоле ки дар Москва пур аз ФСБ, милисаҳо ва ҳатто охранникое ки дар торговый центр ҳастанд, онҳо ҳатто як тир напаронданд. инҳо озодона даромада ва буромада рафтанд ва пагоҳи дигар ин гумонбаронро доштанд. ин бисёр саволҳо ҳаст ки дар ин ҷавоб нест. ё инҳо бо чӣ тавр бояд силоҳ ин здани торговый центрро оташ заданд. хулоса ин ки тоҷикое ки дар ин гумонбарӣ доштанд, инҳо бегуноҳ ҳастанд. ин як пастава ҳаст. маълум аст аз дасти инҳо ин кор намеояд. ин шаҳрвандони моро паставид карданд. чаро ҳукумати Тоҷикистон хомӯш меистад бар ин? бояд
шаҳрвандони худро ҳимоят кунад. Москва ҳазорҳо шаҳрвандони тоҷикистонро ба ҷанги Украина истифода мебарад. ҳукумати Тоҷикистон хаб менишинанд ва боз ҳам дар ин терак истифода бурда истоданд ва боз ҳам ҳукумати Тоҷикистон хаб буда менишинад. Субҳаналлоҳ. То ба кай мо бесоҳибу саргардон дар кӯчаҳо мемонем? То ба кай?